Ассалому алейкум дӯстон. Шумо дар шабакаи Taj MMA қарор доред. Ва мо имрӯз оиди муҳорибаи Қамариддин Ҳасанов ё ин ки Камил Карате обзор омода кардем. Дӯстон, мо дар бораи ин муҳориба якчанд рӯз пеш ба шумо хабар дода будем. Ва ниҳоят ин муҳориба дар YouTube канали HFC ба пуррагӣ баромад. Хуб дӯстон, лайк азер кунед, мо боша обзори муҳорибаро оғоз мекунем. Сараввал аз шарҳи рақиби ӯ оғоз мекунем. Рақиби ӯ дебюткори ташкилоти хардкор ММА аз ҷумҳурии Карачай ва Черкесов мебошад. ӯ 24 сол дорад. Варзиши асосии ӯ бокси тайландӣ мебошад ва ӯ дар варзиши муҳорибаҳои муштӣ маҳорати баланд дорад. Тез ба майдон баромадану муҳориба гузаронаро дӯст медорад. Вазни керам 60 килограммро ташкил медиҳад. Рақиби ӯ дар ин муҳориба ҷанговари тоҷик Камил Карате мебошад. Дӯстон, айни ҳол барои Камил Карате дастгирии ҳар яки мо шумо зарур ва муҳим мебошад. мо дар ин бора аллакай дар видеои пештара гуфта будем. ҳозир бошад як бори дигар такрор мекунам. Модари Камил Карате бемор шудааст ва барои ҷарроҳии модари Камил пули зиёд зарур аст. Аз ҳамин хотир аз ҳар яки шумо хоҳиш мекунам ки дар рақамҳои дар экран пайдо шуда дасти ёрии худро расонед. Агар кӯмак карда натавонед, ҳадди ақал дар зери видео Камилро дастгирӣ кунед, чунки худи варзишгар ҳар як комментарияи шуморо мехонад. Қамариддин дар ҳаёти худ аввалин бор на барои пулу мол, балки барои наҷот додани модари худ ба ҷанг баромад. Қамариддин маҳорати баромад карданро дорад. аз ҷумла ӯ дар ташкилоти амрикои Карате Комбат баромад намудааст. Камил клуби Сеофайтро намояндагӣ мекунад. ӯ 33 сола мебошад. қадаш 1 м 77 см ва вазнаш бошад 66 килограммро дар бар мегирад. мисли ҳар вақта Камил ташнаи ҷанг аст ва хоҳиши ба актагон баромаданро дорад. ва ӯ ҳамеша 100% не, балки 200% барои ҷанг омода аст. ин муҳорибаро Дмитрий Валуевич доварӣ кард. раунди аввал муҳорибаи Камил ва Керам 3 раунди 5 дақиқагиро ташкил медод. Сараввал бо усули тобиши зарба бо по яъне вертушка Камил Карате муҳорибаро оғоз кард. Баъдан дар ҳолати рӯ ба рӯ Камил Карате бо дасти рости худ барои Керам зарба зад. Керам низ усули вертушкаро истифода мебурд, аммо бенатиҷа, чунки Камил дар масофаи дур қарор дошт. дар дақиқаи чорум мо шоҳиди боз як усули тобиши зарба бо по аз ҷониби Камил Карате гаштем ва ин натиҷаовар буд. баъдан як лоукики хуб бо хайкикро мо аз тарафи Камил Карате ба ҳисоб гирифтем. дар натиҷа аллакай маълум мешуд ки Камил Карате нисбат ба рақиби худ Керам Козбаев фаъолтар буд ва фақат ба пеш ҳаракат мекард ва бо лоукику зарба бо тобиш Камил Карате ҳарифро ором намегузошт ва дар натиҷаи лоукикҳои пайҳами Камил Карате дар дақиқаи 2-5 сония Керам дар ҷои худ 6 аз давоми муҳориба даст кашид. ҳамин тар дар раунди якуми муҳориба бо усули нокаут Камил Карате ғалабаро ба даст овард. дар ҳақиқат пас аз ин гуна лоукикҳо дӯстон дигар беморхонаи ноҳияи рӯдакӣ Керам Козбаевро қабул намекунад. баъд аз муҳориба роҳбари ташкилоти хардкор Анатолий Сулянов аз Камил хоҳиш кард ки оиди мушкилӣ дар оила пайдо шуда каме нақл кунад. суханҳои Камил дар ин бора: ба ҳама ассалому алейкум. имрӯз ман ғолиб нагаштам. имрӯзро ман ҷашн намегирам. ман ба он хотир ба ин ҷо баромадам то ки ба модари худ кӯмак кунам ва мехоҳам миннатдории худамро ба одамони хардкор ва Анатолий Сулянов расонам. ба ҳама мухлисони худ барои дастгирӣ мехоҳам ташаккур бигӯям ва албатта дастаи худ Сеофайтро низ. рақиби худам барои ба майдон баромадан раҳмати калон. баъдан ҳамдастагони Камил сухан карданд ва миннатдории худашонро ба ташкилоти хардкор барои кӯмак расонданд. ва боз дар охир Камил Карате гуфт ки ӯ 2 ҳафтаи охир машқу тамрин накарда буд. аз ҳамин хотир аз мураббиёну устодони худ бахшиш пурсид. албатта дар ҳақиқат рафтори Камил махсусан маро дар ҳайрат гузошт, чунки ӯ варзишгаре мебошад ба ҳамаи мушкилиҳои худ нигоҳ накарда барои дар толор набудани худ боз аз мураббиёни худ бахшиш мепурсад. ин рафтори ҷанговари ҳақиқӣ мебошад. хуб дӯстон, ин буд абзори муҳорибаи шерпаланги тоҷик Камил Карате Ҳасанов. ба Камил гуфтаниям ки муҳорибаи навбатиро мо ҳатман интизор мешавем ва пешравии туро дар кадом соҳае ки набошад орзумандем. шумо низ дӯстон дар зери видео ҳатман варзишгари тоҷик бародари худамро дастгирӣ кунед ва барои пешравии мо лайк гузоред, чунки бе лайки шумо YouTube видеоҳои моро пешкаши шумо намегардонад. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. то видеои навбатӣ, хайр.